салом ба ҳамаи шумо тамошобинони гиромии шабакаи мо. Имрӯз омадем мо ба сайругашт кӯли ҷавонони шаҳри Душанбе. бисёриҳо инҷоро боғи Комсомолский озер мегӯянд. ана ҳаминҷо омадем мо пушти кохи Наврӯз. дар ин ҷо як чархофалаки баланд аст. бори дуюм аст ки дар ин ман савор мешавам. як бор дар моҳи ноябр буд нишаста будам ва ҳоло бошад моҳи март. мо фикр кардем ки ин кӯл обаш зиёд аст, вале омадем ки оби ин кӯл кам аст. ба фикрам ки корҳои тозагию баъзе корҳое ки дар ин ҷо гузаронида мешавад, корҳои техникӣ шояд гузаронида истодан, аз ҳамин сабаб об надорад. ин манзараи зебои шаҳри Душанбе дар ин ҳавои тоза хубтар дида мешавад, чунки моҳи ноябр вақте ман омада будам, ҳаво офтобӣ буд, чангу ғубор буд ва бисёре аз ҷойҳои Душанбе дар камера наметофтанд. ин чархофалак хеле баланд аст. аз ин баландӣ бубинед чӣ хел ҷойҳои дури Душанберо дидан мумкин аст. нафарое ки боз биёянд, агар худашон нишаста стадионро бинед, стадиони нав, ин донишгоҳи миллӣ, инҷо ҳатто тетси ки дар тарафи бозори Кушониён аст, он ҳам метовад. хуб, ин меҳмонхонаи Краунд Плаза, дар наздаш масҷиди Қатар. хуб, ба шумо тавсия медиҳам ки дар вақтҳои бекорӣ агар ягон вақт тамошои шаҳри азизамон омадед, ҳатман ба ана ҳамин чархофалак, бо забони маъмулии мардуми мо карусел мегӯянд, дар ана ҳамин нишаста шаҳри азизамонро тамошо кунед. ин стадиони Фрунзе, инҷа зоопарк. стадиони нав ҳам корҳои техникишу корҳои таъмири ки дохилаш ба фикрам фақат рафта истода аст, шояд ки ягон 80% кор ба анҷом расида шуда бошад. ҳоло ки фасли баҳор аст, омада аз ан ҳамин сабзии манзара, аз ан ҳамин дарахтон, аз ҳамин ҳавои тоза баҳра баред. ман ростӣ ин дохили ин кабина мусиқӣ дошт. мо мусиқиро хомӯш кардем ки барои сабти видео халал нарасонад. кондитсионерам дорад ин кабинаҳо ва дар болояш ду колонка насб кардагӣ аст ки кадом нафаре ки завқманди шунидани мусиқӣ дорад, мусиқӣ гӯш карда 10 ё 15 дақиқае ки дар осмон ҳастӣ тамошо мекунед. бо садои мусиқӣ мо ҳанами ҷиана тамошо вардем. ба баҳонаи ҳамин гуфтем биё як бори дигар дар ана ҳамин карусел нишинем. аз ин ҷо музее мешавад дида, парчам метавад. ба фикрам шабона бо ин чароғҳои раҳ ва чароғҳои Душанберо ки гирён мекунанд, боз як манзара. ин бародаро кондитсионер ҳоло кор карда истодааст, камтар паст шамол медиҳад. агар гирд ба гирди ана ҳамин кӯл хонаҳои баланд мисли хонаҳои Дубай бисозанд, бовар кунед аҷоибот мешавад. ҳоле ки дар дунё ҷангу нотинҷиву дигар проблемаҳо рафта истодааст, агар Тоҷикистони мо соҳаи туризмаш бахувват шавад, ҳама туристҳо боз ин ҷо мебиёянд, чунки мо тамоми шароита дорем. фақат ки реклама кардан дар кор, камтар маблағ сарф карда ватанро обод кардан дар кор. ана баъд турист ки омад бо хела сатҳу
сифати зиндагии мардуми мо дигар хоҳад шуд. чунки Дубаю, Қатар ва ҳама мамлакатҳое ки дар гирди Эрон буданд, онҳо дигар соҳаи туризмашон кам рушд мекунад, чунки мардум фақат ба хотири бехатарӣ ба он ҷо мерафт. фикр мекарданд ки давлатҳои бақувват ҳастанд, давлатҳои пешрафта ба назар менамуд, валекин аз ҷиҳати тинҷиву амниятӣ як дрони $20,000 гардонда натонистанд. видеои шабакаи мои ҳамавақт дастгирӣ кунед бародаро. Мо ҳар чӣ ки мекунем барои пешравии давлат, барои пешравии ана ҳамин шаҳри азиз, ана ҳамин диёри нозанинамон аст, ки шумо ва он нафарое ки дар бораи Тоҷикистон ягон маълумот гирифтан мехоҳанд тамошо кунанду сафи туризму сафи тамошобинои кишвари мо зиёд гардад. Худо нигаҳбонатон бошад. То видеои баъдӣ мо дар хизмати шумо.